ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, боз як манзили истиқоматӣ дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Саросиёб, роҳи хонаи имрӯза назди заправкаи Парвиз 2010 қатӣ. Дар ин тараф маҳаллаи Ориёна ва мактаби президентӣ мешавад. Дар ин тараф мактаби рақами 30, охири тангинои рақам 1 назди дарвозаи Кӯлоб. Заправкае ки нишон додам ва мана варзишгоҳ мешавад. Дар инҷа об аст, оби ошомиданӣ ва рост мерем хона мешавад. Хона имрӯзаи мо, мана ҳамин хона, роҳи омадаи мо сарҳад инами хел омадагӣ то ба анамуҷа рафтагӣ оғилиш дувошёнага будааст. Ҳамат ҳавли имрӯзаи мо ҳамагӣ 5 сотиқ заминӣ назди ҳавлигӣ. Дар ин қисмат хонаҳо болои девор, дар ин қисмат маконҳои ёрирасон, такхона аст. Роҳи даромад, дарвозаи асосии хонаро нишонтон додам. Бочка дорам барои захираи об. Дар инҷа барои як 15 биқа ё 20 биқара бигем обши як чӣ кардагиан оғили хеле ҳам хуб. Ҳавлиро битон кардан, ин тарафаш чойлоб дорад. дохили хонаҳо якта калидори дароз мешавад. Як хона, ду хона, се хона, 4 дар хона кондитсионер насб кардагӣ. Шурӯъ мекунем аз ана ҳамин хона. Хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. Хонаи якуми мо. Дар инҷа бошад ҳаст дуюм хона. Дута тиреза дорад. Кондитсионер насб кардагӣ бо стабилизаторам дорад. Хонаи сеюми мо мана. бародаро, сеюм хонаро нишонтон метам. Аз тиреза тамошо кунед. Тамом минам хеле як манзараи хуба тамошо мекунед маҳаллаи Саросиёба. дар ин қисмат бошад ҳаст хонаи чоруми мо. 4 дар хонаро барои шумо нишон додам. ҷейвон гирифтагианд. аз хонаҳо баромадем. Нигоҳ кунед, дар ин қисмат маконҳои ёрирасон. алов хона мешавад, анҷом хона мешавад, як хона барои гузарондани зимистонтон мешавад, ҳамом ва ҳоҷатхона дар ана ҳамон қисмат. чӯби тахтаи нав истифода бурдагианд дар хонаҳои имрӯза. дар инҷа бошад ҳаст такхона. халадилникам доштааст, дидем? Такхонаи хеле хушрӯ. марҳамат, дар ин қисмат бошад ҳамон оғиле ки мо гуфтем барои шумо, мана ҳамон аст. инҷа калом дай, инҷа хушрӯака калом дай. ин оғилаш ҳамчун дувошёнагае бигем мешавад. дувошёнага инҷа макони холӣ бо. нархи хонаи имрӯзаи мо бо чунин шароит 595 000 сомонӣ. 595 000 сомон рақамҳои соҳибмулк ҳаст. занг занед, муомила кунед, каме ҳам арзон карда мешавад. то наварҳои дигари мо.